Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо шурӯъ мешавад аз анамин прогулкаи мо дар берун. Имрӯз мо каме сайру гашт кардем бо ҳамроҳии духтарам. Каме гаштем, камтар магазин рафтем, гаштем. Хулоса ҳамин хел рӯзамона бегаҳ кардем ҳамин рӯз. Барои ки хонада беҳад зиқ шудем, биромадем якбор. Мана инҷа мо омадем магазин ва мехоҳам ки ҳаминҷа як китобча, ягон намуд китобча гирам. Ма хеле китобчаҳо мегирем, рости чандташа хондем, акӯ ҳозибо якта нав гирифтем. Ягон вай сказка, ягон раскраска. Хай бо сказка вибирад кард, ҳамин хел гирифтему омадем. Ростиам хеле чизо бисёр чизои нағз барои кӯдакои майдача ҳоли ё ки вай ҳамаш нағз. Хеле одам вақт дошта бошӣ равӣ, ҳар вақт рафта наметонем, барои ҳамин яке мо мебироем. Барои ҳамин ягон вақти биромаданда мегирем. Ана инҷа мо каме тамошо кардем. И Мариям каме хост ки гардем, ҳамхел мо истодем дурунои магазинда, китобча гирифтемша, китоби вай сказка. Баъд хона омадем. Рости тамошобинон миннатдорам он шахсоне ки моро тамошо мекунанд, комментариям менависанд ва лайк мемонанд, ва он шахсоне ки бори аввал ба канали мо ташриф оварданд, хуш омадед мегӯям. Дӯстони азиз, дастгирӣ намоед канали моро, подписатсия кунед, лайк монед ва иншоалло ки канали моам пеш равад ва чӣ хел гӯем, ба моам имконият даст диҳад. Каналамон рӯз аз рӯз беҳтару беҳтар хоҳад шуд. Инҷа мо аллакай хона омадем. Ман каме хостам авқоти бегонӣ кунам, чунки аллакай дер шуд ва ман чӣ хел гӯем, камтара оши палав неу, палави гречкагӣ хостам кардан, барое ки чанд вақт шуд манам хел гречка нахӯрда будам ва ҳамхел ман маъмули ош хӯрда наметавонам. Аввал гуфтам ош кунам, боз гуфтам ки биё камтар гречка кунам, беҳтар аст, барое ки оша хӯрда наметавонам. Як-ду вақта шуд ки желудкаи шавҳармон кам дард мекунад. Аз ҳамин сабаб хостам каме авқоти мулоимтар боша. Ва намхеле каме гречка тайёр кардам. Ман хеле гречкаро нағз мебинам, рости бад не. Ман макарон вабше намехӯрам. Не ки гречка мехӯрам, макарон ман умуман намехӯрам. Тайёр мекунам, ман намехӯрам рости. Хел баъд ман гречкаро камтар бо майонез мехӯрам, ба ман маъқул аст. Ва дӯстон, чӣ хеле ки медонед, дар ҳамин Россия, дар ҳамин ғарибӣ, ҳамин фақат авқотхӯрии ман тоқа мегузарад. Худам тоқа, барои ҳамин бисёр вақт ягон чиз хӯрдан намефорад барои ман. Хел мегӯм ки бегаҳ шавам, мегӯм ки авқот хӯрдан хел гоҳ вақт вабше хушам намебиёд ки ҳамон авқота хӯрам, барои ки худам тоқаам. Духтарам намехӯрад, камакакам хӯрад, як қошуқ мехӯрад, тамом. Дига ман хел баъд дига иштиҳои ман намебиёяд. Шавҳари ман дер аз кор меояд, соатҳои хел дер мебиёяд, барои ҳамин ман дига чӣ хел гӯем, авқоти дерда истода хӯрда наметавонам. Соат пешо вақте ки фарзанд надоштам, ҳоли духтарам набуд, ман ждат карда мешиштам ки шавҳарам биёяву авқот хӯрем. Ва ҳозиро бошад, барое ки ҳозир мо ждат карда наметавонам. Ман духтарама хоб мекунам, боз саҳар хистан кор, ман камбеш кор мекунам. Ҳамин хел кор дар пеши хона ҳаст. Ҳаминҷа ҳамин 2-3 соата кор мекунам. Саҳари рӯз қатъи меравам, рости кор мекунам, мебиём дига хонадаям то бегаҳа. Барои ҳамин ҳаракат мекунам ки каме бошад баъд хоб раваму саҳари барвақт хезам.
ва ҳанами хел зиндагӣ ҳами хел давом тиемда рости ҳами хел гоҳ вақт зиқ мешавам, гоҳ вақт пушаймон мешавам ки ҳаминҷа омадагиам. ва хай ҳамаш ба шукри худованд ки ҳамин рӯзора дорем, ҳамин зиндагиро дорем. ва анами хел дӯстон, ман вақти авқот тайёр карданашавам бегаи ман 10 бор ба шавҳарам занг мезанам, ман чӣ тайёр кунам, чӣ мехӯре, чӣ тайёр кунам, ҳамин ё ки нависта меистам, ҷавоб натиҳанд телефона занг мезанам, менависам, ҳамин хел бо галасовой рӯй мекунам ки чӣ тайёр кунам. рости худам ҳам хел одат кардагӣ бошам ё ки чӣ хел хонаи очамда ман очама мепурсидем, янгам қатъи будем, мо фақат очама мепурсидем, янгамам ҳамин хел буданд, фақат очамда занг мезадем, мисол агар хонада набудагишон вақт шонда мо занг мезадем чӣ тайёр кунем барои абед, чӣ тайёр кунем барои бега. ва намедонам ҳамин хонаи хуштоманамдам ҳамин хел будам, ман ҳамин хел занг мезанам, агар набошанд мисол, агар бошанд ман чӣ пазам, шумо чӣ мегӯед, чӣ пазам, анамин хел то ҳол ҳамин хел ҳамин авқотама мепурсам, рости ҳамин чизе ки авқотиро мепурсам. Агар хеле ягон ширинӣ бошад, ягон вая ман намепурсам, ягон чизе ки ба дилам маъқула гирифта пухтан мегирам. Авқотам бошад обязательно мепурсам ки чӣ пазам. тамошобинон, инҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам ва то видеоҳои оянда канали моро дастгирӣ кунед, лайкҳои худро фаромӯш накунед. Хайр.